салом алейкум ба кулли мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. Салом ба ҳама. Имрӯз мо дар вохӯрӣ бо блогеро ҳамроҳи Рамазон будем дар худи парки Маяковский шаҳри Екатеринбург. Як хоҳиш доштам аз ҳамаи шумо бародарони азиз ва гуфтаниам ки беҳтарин мешавад вақте ки мо мебинем блогерои дигар, вақте ки меоям ҳазор блогерои дигар ҷамъ меоям барои як блогер ки ду блогер. Ва имрӯз мо дидем 4 блогер, 4-5 блогера ҳазор одам ҷамъ шуда омадааст. Лекин мо вақте ки як блогер меояд ҳазор одам мақбулат мекунад. Ана беҳтар ва хубтар мешид ки мо ҳам мисли дигар миллатҳо ҳам дӯст мешудем, поддерживать мекардем якдигарро. Бисёр хуб мешид ки мо ҳамроҳи якдигарро мухлисон воҳ мехӯрдем. Ҳамина як блогерое ки ба ақлам, ба саводам. Ман то дараҷара савод надорам, гапо ақл надорам, акам шумо слишком донои бадем. Ана ҳам блогерое ки байни ҳамдигар баҳс мурозиат мекунад. Дар худи Россия ҷанг ҷанҷолшон бисёр аст. Ана мехостам ки мисли ҳамаи дигар блогерро дар худи Москва, дар боғи худи Москва, дар Веденха да ҳамсӯҳбат мешидем, якҷо ҷамъ мешидем. бо хуб мешид ки қатъи мухлисотон аз наздик мисли ҳамино гап мезадем. Имрӯз мо қатъи Рамазон омадем, тамошо кардем ва на танҳо тамошо кардем, бо онҳо воҳ будем. ҳатто мана яке аз онҳо Тимур, ин блогерое мебошад ки дар худи Россия. ана мо ҳам бисёр блогерои хуб дорем ки дар Россия фақат байни ҳамдигар ответшапака, гапшапака, хабаршапак. лекин ҳози яхе одамо ҳаста ки инаме ҳози инҷа инам я Тимурш меган чи меган и бародарам ман надидам чун чи гуфт репша ман нафаҳмидам ба худо қариб одама ҳамдигарша худаш киштанештам барои талпа шуда. ана барои ҳамаи бародарони азиз мо мехостем ки як вохӯрӣ кунем. ҳама як блогеро ҳамашам набошад, 5 блогер бошад, илтимос интихоб кунем. яке аз дар байнҳои онҳо агар шумо хоҳиш дошта бошед, марҳамат, ман албатта қатъи ино оператор мегирам, Рамазона ва худи ман участник иштирок мекунам. Ба ҳамаи 5 нафаре ки ҳаст, агар хоҳед ман интихоб мекунам, хоҳед худатон интихоб кунед, ба 5 нафар блогеро даъватнома дода мешавад, ба парки Веденхаи Москва даъват карда мешавад, то ки бо мухлисони худ ҳамсӯҳбат шаванд. ана хуб мешид ки дар 1 солам набошад, дар 2 солам набошад, дар 3 сол як бор мухлисо шуморо аз пеш бинанд ва ҳамроҳи шумо суҳбат кунанд, селфи кунанд. набояд ки фақат ба эфир ҳамроҳи шумо гап зананд, балки аз пеш, аз наздик кӯшиш кунанд ки ҳамроҳи шумо гап зананд. аз ҳамон сабаб ин пешниҳоди ман ба ҳамаи блогерои тоҷик аст ва ба ҳамаи мухлисони каналҳои дигар хоҳиш карда мешавад ки яке аз блогерҳо пайдо шавад ва ҳамин корро пеш барад. ҳамин даъватнома мо як гапи дига гуфтанем, дар комментария ҳар чи менависанд, дар комментария нависанд яхе бародарост. ҳамин ита видео парти дисклашапак мекунанд, хеле бача ина видео роз тамошо ки мо таснем кардем. ба худо чун чи гуфт нахон, мо ҳеч ки нафаҳмид. ҳама доду войка қариб худошуна киштай буда. Миём ба. Дер миём ба. Не надо. Ду ба шаша миём офтед. Ду шаша тоқат миём. ана бародарони азиз, бахшиш каме зайнид шудам. илтимос ва хоҳиш дорем да ҳамин блогерои худмон, худи блогерои мо кӯшиш кунанд ки
дӯстои ҳамдигара 5 блогере ки мухлисонашон мехоҳанд ки бо онҳо вохӯранд. Дар комментариҳо нависед ки мо ҳамаи рӯзе ки шумо интихоб мекунед дар парки Москва, парки ВДНХ албатта чикор мекунем? иштирок мекунем, присутствие мекунем. Мерем ба онҷара, марҳамат мухлисои канал бошанд, марҳамат биен ҳамсӯҳбат, аз наздик ҳамсӯҳбат шавем. Ана автограф дар кор бошад, автограф гирем. чизе ки дар кор бошад. Ин барои мо як нафаре дар корае ки ин корро ташкил кунад. Ана хеле ки дар ҷадидем 5 блогерро ташкил кардан, ҳар кадомашон ҳамин ки даъватнома доштанд мисли мо. Ана шумо 5 нафара интихоб кунед, даъватнома фиристонед дар парки ВДНХ-и шаҳри Москва даъватшон кунем. ҳамроҳи мухлисо во бихӯранд ва якдигарро аз наздик бинанд, боз наздиктар ва шинос шаванд ва ин кор фикр мекунем ки бисёртар бо шавқу ҳаваси мухлисонро чикор мекунад, зиёд мекунад. Шахсан дар ноч музей мо вақте ки рафтем ними масҷид зиёд самбои тв гуфтанд. Барои ҳамон одамо аз наздик дидан баъзеш омадан салом карданд, баъзеш сурат гирифтагиянд. Ана шумо ҳам бародарони азиз кӯшиш кунед ки бо мухлисон рай бошед, дӯст бошед. ҳамроҳи мухлисотон дӯст бошед. Бародарони азиз, мо қатъи Рамазон дар парки шаҳри Екатеринбург, парки Маяковский имрӯз вохӯрӣ бо блогеро буд ки мо дар инҷо иштирок кардем. Уна кепка гирифтем, майка гирифтем. Ба хотир наомем ки кепка майка, ба хотир омем ки ҳамин блогеро қадар одаморо ҷамъ кардан чӣ кор мекарда бошанд. Мо дидем ки қатъи мухлисони худашон, мухлисони инҳо оказывается ҳама блогеро будай бо блогер, мухлиси блогер. Чиқадр ки блогерои мо ҳам мухлиси блогерои дигар ҳастанд. Блогеро ҳастанд ки ҳамин як дига блогера бина сразу дисклаша пакш мекунад ки ҳама бисёр наш бачата дамолаг датил ҳамемونه. Албатта мо бояд ҳамдигарро як дастгирӣ кунем. Якдигарро фаҳмидан дар кор. Якдигарро дастгирӣ кунем ва кӯшиш кунем ки ҳамроҳи худи мухлисо, худи дигар блогерое ки нав блогер шиданианд, кӯшиш мекунанд ки бо мо ҳамсӯҳбат шаванд. Фақат ба воситаи имо, ба воситаи прямои эфир ду калма гап мегӯянд, 20 каси дига медарояд, эфирро вайрон мекунанд. Аз ҳамун сабаб мо хостем ки як кас кӯшиш кунад ҳамара ҷамъ кунад. 5 нафара. Ҳамин 5 нафара интихоб кунем, бародарони азиз, дар парки ВДНХ. Агар хоҳед ки яке аз онҳо ман бошам аз шаҳри Екатеринбург, марҳамат даъват кунем. Ман ҳамун рӯз иншоалло ҳаракат мекунем ки худа обратно билет бигирам, биём. Агар як рӯз боша, як 3 соат 2 соат боша, мо метавонем ки ҳамроҳи мухлисо, ҳамроҳи бародаро, ҳамроҳи дӯсто, ҳамроҳи блогеро дар Москва як чарх занем. Албатта барои ҳамин бародарони азиз интихоб, пешниҳоди ман барои шумо интихоб кунед. Агар ман ҳам дар ин 5 кас набошам, албатта хафа нестам. Марҳамат бародарони азиз, мо видеоро боз равон мекунем ҳамроҳи Рамазон ва шумо бошед. пешниҳоди моро илтимос хоҳед қабул. Рӯзга бо як гапи дига гуфтанем, ҳама медон ҳамин великий футболистоя Криштиану Роналдо, ина Месси, Неймар, Мухаммад Салах, ина бо ҳамаша медонам. Рост гап бисёр ҳамин футболро ман тамошо мекунам. ин қафанатошон додвой намекунанд ки барои хеш чӣ намекунанд ки якта автограф гирем, якта селфи қатиш кунем ки чени блогеро бахудо зиноро дидем гуфтем а бачаи чӯкиста як одами хулии хе футболистои калонда хе додвой намеша. халпара дидӣ чӣ хело олбо мо сёнка кардам айкамон имкан қариб одамо худошона худкишӣ кардан ҳамҷош олбо худашмо сос карда мемонем тамошо кунем. Барем бародарони азиз, ин буд пешниҳоди ман ба кулли блогерҳое ки худро ҳурмат ва эҳтиром мекунанд ва худро ҳамчун блогер меҳисобанд ва дигарорам ки яке аз 100 подписчик зиёд доранд, онҳоро блогер меҳисобанд ва интихоб кунед дар байни инҳо, интихоб кунед ки 5 блогери беҳтарин дар ин вохӯрӣ бо ҳамроҳи мухлисон, бо ҳамроҳи блогерон
интихоб кунем, албатта иштирок кунем. бародарони азиз, мо худро доно намегирем, мо худро ба ақл намегирем. мо ҳамроҳи рамазон, ин рамазонам аз оила як камбағал аст. ман як гапо симкарта савдокинак таганс кирия ягон гуфти гапо блогери зуре екатеринбургам нестам, ай тоҷикистонам нестам бародар. блогери тоҷикистонам блогери тоҷикистон ки ҷое мерам тоҷикистон омадам. блогери тоҷикистон дар шаҳри екатеринбург барои ҳамин самбой. маънои самбойро бисёрш мепурсанд ки барои чи самбой мегам. мо блогерое ҳастем ки аз худи тоҷикистон, аз давлати офтобӣ омадаем, лекин дар шаҳри екатеринбург ҳозир рафта ҳам кор ва фаъолият карда истодам. барои ҳамқа самбой тв екатеринбург, яъне аз шаҳри офтобӣ, писар аз шаҳри офтобӣ дар шаҳри екатеринбург. саломат бошед бародарони азиз. мо кӯшиш мекунем ки кулли мухлисони мо ҳамроҳи мо аз наздикӣ шинос шаванд, моро бибинанд. касе хоҳад ягон тӯҳфа барои мо албатта кӯшиш мекунем ки тӯҳфа барои шумо тӯҳфа биёрем. албатта шумо метавонед аз мо тӯҳфа гиред. албатта ин хел тӯҳфаҳо ба расм ба имзои мо неву кӯшиш мекунем ки ягон намуд тӯҳфаи беҳтарин барои худи мухлисои беҳтарини мо. мухлисои мо ҳамаш беҳтарин аст ва блогеро ки нав вай мекунанд, блогер шида меянд, албатта метавонанд ҳамроҳи мо во бихӯранд, савол-ҷавоб кунанд. илтимос ва хоҳиш мекунем аз кулли бародарони тоҷик ва аз кулли мухлисоне ки подписчикошон зиёд аст, ин пешниҳоди маро қабул кунанд ва ин пешниҳода ташкил кунанд. ташаккури зиёд бародарони азиз. ман будам Парвиз ва Рамазон аз канали Самбои ТВ Екатеринбург дар шаҳри Екатеринбург. саломат бошед бародаро. подписаться кунед, лайк кунед, колокольчик обязательно.